салом алейкум бародарам. Ман Умаров Комил. Ирӯза видеои ман дар бораи чӣ меравад? Дар бораи секрети зелен. Сумми за секретина дар зелен. Шумо худ дар Россия бошен, худ дар Узбекистон, худ дар Тоҷикистон, дар ҷое бошен набошен, шумо бояд як бизнеси майдаи дар бораи зелен як кушода бинем, попробовать кунем. Яъне чӣ хел? Ина ман ҳамин рӯз барои шумо рафтем 1 килограмм зелен харидем. 1 килограмм зелен 100 рубл буда. Ҷои обтунда 1 килограммаш ина 4 дарзаши 4 дарза. Ман шинидем ки дар иҷа сумми бисёр засекречена, намедонам чанд қабл кор карда мешавад. Бозорда мешинам бачаҳо, ҳамо намедонам ки чанд қабл кор мешавад. Ҳозир медонем. Ина мисол бинем 4 дарза ина. Оҳо, ина дар иҷа сумам буда. Ҳозир мебинем ки дар як моҳ чанд сум кор карда мешавад дар зелен. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120. Бародаро, дар зелен 120 000 кор карда мешавад. ҳозир ман барои шумо мефаҳмонам чӣ хел 120 000 кор кунем. Мисол вақти оптум мегирем, як хелиш бедарза мешавад, як хелиш дарза қатӣ, ҳамура кило қатӣ ҳисоб мекунад. Савдогарои мо ҳамура хонааш меёранд ё ки дар он ҷое мефурӯхтагиш. ана хел мегираву дарзачаша мебира. ҳамун як дарзара бовар кунем 3 дарза мекунад. ҳай кори савдо ҳамин хеле. ина мера мегира 3 дарза мекунад. ишам мегирем 3 дарза мекунем. дар Москва ҳам, дар ватани худмонам, дар дигар ҷоҳо ҳам 1 метр ҷора пурсем, уқаи қимат наместа. Уқаи қимат наместа. Инаи 3 дарзаш. Дар Москва ҳам бозорои майдада точкара бурем пурсем. Ба фикрам 20 000, 30 000 айда. Ина ишам 3 дарза мекунем. Дар охир гашнич. Шумо мисол тоқа гашнич укробам намефурӯшену, шумо метавонед дар бариш пиёз, райҳон, дигар зеленора монем ки асортимент бисёр бошад. Ина 3 дарза кардем. ана ака фикр кунем, ман дар 200 рубл 4 дарза гирифтам. ана ака ира дарзаи майда кардам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 дарза шид. ана ака ба ира майда дарза бошам 50 рубли ҳисоб кунем. 100 рубл, 200 рубл, ана 300, 400, 500, 600 рубл мешида. 12 дарзаш 600 рубл мешида. ана ака ай 600 рубл мо 200 рубл сумми бора, яъне мемонем 400 рубл тоза фоидаи мо мешавад а 1 килограммаш. ина фикр кунед ки агар дар як рӯз ҳар хел зелен боша 10 килограмм фурӯшем, шумо метавонед дар Москва, дар Россия 4000 рубл дар як рӯз кор кунед. агар савдо ҳам хел рафтангира, суд рафтангира, наз реклама кунед, 10 рӯза 40 000 мешавад. 30 рӯзаша як моҳара ҳисоб кунед 120 000 мешавад. ина бародаро сире ки дар зелен аст. ман шумо да гуфтам чӣ хел мекунам, чӣ хел кор мекунам. ҳозир шумо дар ин ҷо менависам, мефаҳмонам. ана ки мо 1 килограммша 200 рубл гирифтем. 4 дарзача буд. 4 дарзача ура гирифтему 12 дарза кардем. 12 дарзача 600 рубл шид. сумми бора бировардем 200 рубл, фоидаш 400 рубл шид. фоидаш 400 рубл. ана ака 400 рубл чӣ мекунем? 10 рӯз 10 килоша ҳисоб мекунем 4000 мешавад. 4000 10 килош. дар як рӯз мо 10 кило бор фурӯшем, 4000 кор мекунем. ана ака 4000 10 рӯзаша ҳисоб кунем 40000 мешавад. 40000
40,000 и 10 рӯзааш. бародаро, вақте ки мо 4,000-и як моҳа ҳисоб мекунем, яъне 30 рӯза. 30 рӯз агар реклама эҳсос карда зели мо ҷое ки конкуренсия камтар аст, ҳамон ҷода савдо кунем, мисол мешавад 120,000. 120,000 рубл. 120,000 дар як моҳ. бародаро, и тоза фоидааш. Иҷа мо ҳисоб кардем, сими бора бировардем. Анака айру 120,000 шумо метавонед суми хӯрокатана бирорен, суми арендаву дигароша бирорен. Хай мисол 120,000 набошам, 90,000 кор куненам бародаро. Беҳтарай ку мисол чем 30,000 дар як моҳ без выходной кор мекунем, бо як кас контролировать мекунем. Иҷа худат мешини, савдо мекунӣ, реклама мекунӣ, тамом бародаро. Хай бародаро, ин видео барои шумо буд, барои ман нестай, барои чи ки ман ёра ҳамаша худам медонам. Барои шумо буд, инам ёра ҳамаша харидем, худам фаҳмондестем бародаро. ҳаракат кунен, майда ба савдо гузарен. На самом деле инам хел сими зур аст дар савдо. Видео маъқул шидаги боша. Лайк зер кунен, подписатсия кунен, то видеои оянда мумкин бо дигар темаҳоро гап занем.